Assalomu alaykum do'stoni giromi. Inak дасте An-Nasr Арабистони Саудӣ дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе аст ва имрӯз футболбозони ин даста тавре мебинед ба сӯи меҳмонхона мераванд. Мо бошем ба инҷо омадем ки то ба шумо дар бораи навгониҳои ин даста ва кӣ омаду кӣ наомад ҳарф бизанем. пеш аз ҳама ба Душанбе наомадани Криштиану Роналдо каме ҳам бошад ба таби мо таъсири худро расонид, аммо Криштиану Роналдо дар бозӣ бо дастаи Персеполиси Эрон ва ҳамчунин бо дастаи Ал-Ҳилол ки рӯзи 1 декабр баргузор шуд лад бардоштааст ва ин даста аз Ал-Ҳилол бо ҳисоби 3-0 мағлуб шуд ва акнун фарқи холҳояшон барои унвони чемпионӣ дар Арабистони Саудӣ 7 имтиёзро дар бар мегирад. аз дигар хотир дигар бозигарон мисли Талиска, Садио Мане, ҳамчунин Лапорт, Отавио ва онҳое ки буданд ба Душанбе омаданд ва рӯзи дигар Паго дар соати 21 бо дастаи исқиёи Душанбе қувва хоҳанд озмуд. албатта мо ғалабаро интизор ҳастем, аммо ин бозӣ аст ва мо ғолибро пешгӯӣ карда наметавонем.